дар натиҷаи роҳандозӣ кардани корҳои фаҳммондадиҳӣ бо наздикону пайвандон шахсони дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дошта, ки дар содир намудани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин гумонбар дониста шуда худро аз ҷавобгарии ҷиноӣ пинҳон менамуданд, ба таври худихтиёрӣ ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир гардиданд. Гумонбаршудагон Ақназаров Ақназар Алиназарович соли таваллуд 1992 ва Шаъбонов Ҷамшед Шокирҷонович соли таваллуд 1984 сокинони маҳаллаи Хоруғи болои шаҳри Хоруғ баъди содир кардани силсилаи ҷиноятҳо таи солҳои охир таҳти пуштибонии саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноии маҳаллаи Хоруғи боло Маҳмадбоқир худро панаҳ бурда барои ҷавоб нагуфтан аз амалҳои ҷиноии содиркардашон дар канор мемонданд. Ман Шаъбонов Ҷамшед Шокирҷонович сокини 36 солаи маҳаллаи Бар Хоруғ шаҳри Хоруғ ҷияни Маҳмадбоқир ва аъзои гурӯҳи ҷиноятии ӯ мебошам. Дар тӯли 10 солаи охир ман ва дигар ҷавонони гумроҳзадаи Бар Хоруғ бо супориши Маҳмадбоқиров барои халалдор кардани кори мақомоти давлатӣ, вайрон кардани вазъият дар вилоят, халалдор кардани амнияти ҷамъиятӣ ва тарсонидани мардуми вилоят ҷиноятҳои зиёдеро кардем. ба Маҳмадбоқир бевосита Ширзамонов Алим дастуру супориш дода ба воситаи Маҳмадшоҳ ва Улфатхоним пул равон карда. Маҳмадбоқир ба ин пул барои аъзои гурӯҳи ҷиноятии худ хӯрок ва арақ ва банк мехарид ва ба ҳар яке мо барои дар гирдаш истодан ҳар моҳ маблағ медод. Аксарияти одамони гирду атрофи Маҳмадбоқир одамони дар розиск қарор дошта буда. Боқир ба ман ва дигар аъзоёни гурӯҳи худ барои муҳофизаташ ва нишон додани муқовимат ба мақомоти давлатӣ яроқ дода буд. Ғуломайдаров Ёдгор Палаев, Гулмуҳаммад Шералиев, Паҳлавон Мирзоев Ҷумъа ва дигар аъзоёни гурӯҳи ҷиноятии ноҳияи Рӯшон ба супориши Маҳмадбоқиров дар ноҳияи Рӯшон роҳҳоро баста ба мақомоти давлатӣ бо силоҳи додаи Маҳмадбоқиров ҳамла карданд. Номбурдагон дар баробари даст задан ба ҷиноятҳои вазнин дар амалу кирдорҳои зишт ва бетартибиҳои ғайриқонунӣ, ки дар шаҳри Хоруғ сурат гирифт, даст дошта барои амалӣ кардани нақшаву ниятҳои нопокашон, ҳамчунин ҷавонони фиребхӯрдаро бо ҳар роҳу восита ба сафҳои худ ҷалб менамуданд. Аз ҷумла Ақназаров Ақназар Алиназарович аз аввали соли 2021 инҷониб барои содир намудани ҷиноятҳои дар моддаҳои 237 табошӣ, 328 истифодаи зӯрворӣ ба муқобили намояндаи ҳокимият, 330 таъхири намояндаи ҳокимият пешбинишудаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон расман дар кофтуков қарор дошта, дар ин муддат ба содир кардани амалҳои дигари ҷиноӣ низ даст заданд. Ба ин монанд Шаъбонов Ҷамшед Шокирҷонович аз моҳи майи соли 2021 расман дар ҷустуҷӯ қарор дошта, дар содир намудани ҷиноятҳои авбошӣ, истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимият, таъхири намояндаи ҳокимият, монеъ шудан ба татбиқи адолати судӣ ва тафтишоти пешакӣ ва ташкили иттиҳодияи ҷиноятӣ гумонбар дониста мешуд. Аз тарафи ман дар асоси супоришҳои Маҳмадбоқиров чандин маротибаҳо кормандони мақомоти давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқ таҳқир ва латифкӯб карда шудаанд. Маҳмадбоқир ошкоро сокинони шаҳри Хоруғро ба итоат накардан ба қонунҳо ва мақомотҳои давлатӣ даъват мекард ва аз ҷавонони маҳаллаи Бар Хоруғ талаб мекард, ки нисбати кормандони давлатӣ ҷиноят содир кунанд. Маҳмадбоқир рӯи рост мардумро ба иҷрон накардани қонунҳо ва талаботи мақомоти давлатӣ даъват мекард ва ҷавонони маҳаллаи Хоруғи болоро барои содир кардани ҷиноят нисбати кормандони давлатӣ равон мекард.
дар баробари ихтиёран ба мақомоти тафтишотӣ ҳозир гардидани ҷустуҷӯшавандагон Ақназаров Ақназар ва Шаъбонов Ҷамшед бо худ миқдори зиёди яроқу аслиҳа ва лавозимоти ҷангии гурӯҳи муташаккили ҷиноии хорухи болоро ки онро Маҳмадбоқир роҳбарӣ мекард ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супориданд. аз ҷумла 19 автомати Калашников, як тапончаи тамғаи Макаров ва миқдори зиёди тирдону тирҳои ҷангиро ба ихтиёри мақомоти ҳифзи ҳуқуқ гузоштанд, ки аз рӯи хулосаи ташхисҳои соҳавӣ дар ҳолати коршоям қарор доранд. من به مقامات تفتیشاتی اختیاران حاضر شدم. یراق جنگی از محمد باقر گرفتم رو آورده اختیاران سپوریدم. از کردارهای صادر کرده‌ام پشیمان شده اختیاران به مقامات تفتیشاتی حاضر شدم و از ساکنان شهر خارق که از رفتار کردارهای من و اعضایان گروه محمد باقر ضرر دیدن بخشش می‌پرسم. از دیگر اعضایان گروه همون خواهش میکنم که به مثل من اختیارا آمده به مقامات تفتیشاتی خودشان را و یراقهای خود را سپارند، زیرا راه انتخاب کرده من نادرست بوده باعث خرابکاری‌های زیادی در شهر خارق گردیده است. سلاح‌های گوناگون، تمغه آتشفشان و لوازمات‌های جنگی از محمد باقر گرفتم را آورده اختیار سپردم. من از کردارهای صادر کرده‌ام صدقاً پشیمان میباشم و از مردم شهر خارق و دیگر ناحیه‌های ولایت برای جنایت‌های صادر کرده من و اعضای گروه محمد باقر بخشش می‌پرسم. айни ҳол нисбати гумонбаршудагон аз ҷониби мақомоти прокуратураи вилоят тафтишоти парвандаҳо ба роҳ монда шуда бо назардошти ба таври худихтиёрӣ ба мақомот ҳозир шудани номбурдагон муқаррароти пешбининамудаи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолати сабуккунандаи ҷазо нисбаташон татбиқ хоҳад шуд.